салом дӯстон, дар даври 11-уми чемпионати Испания Барселона дар бозии сафарӣ аз Райо Валлекано шикаст хӯрда буд. Бо ин натиҷа даста ба мавқеи 9-уми ҷадвал фаромад. барои наҷоти даста роҳбарият Роналд Куманро аз вазифа гирифт ва Хавиро ҳамчун сармураббӣ таъин кард. Хави тавонисту анҷоми мавсим дастаро ба ҷои дуюм барорад. албатта барои ҳолати он вақта ин натиҷаи хуб буд, вале дар умум барои Барса он мавсими бадтарин ба ҳисоб мерафт. ҷои дуюм дар ҷадвал бо тафовути 13 гол аз Реал, аз марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо хориҷ шуданд ва баъдан дар плей-оффи Лигаи Аврупо низ ноком шуданд. Бо он ҳаяте ки Барса дошт барои ҷом мубориза бурдан тамоман ғайриимкон буд. ба ҳамин хотир Лапорта 4 қарор барои беҳтар кардани вазъи молиявии даста қабул кард. ба Хави бошад бозигарони талабкардаашро бо маблағи зиёда аз 150 миллион евро харидорӣ кард. дар ин навор мо ба шумо рӯйдодҳоеро баррасӣ мекунем ки дар мавсими нав моро интизор аст. аз шумо чун ҳар вақто лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои нав омода сохтан. акнун ба роҳат шинед ки ягон чизро нафаҳмида намонед. дӯстон, бозии бузурги аврупоӣ моро дар пеш интизор аст. Суперҷоми УЕФА 11 август. Дастаҳои Реал Мадрид ва Айнтрахт барои ба даст овардани ҷом бо ҳам рақобат мекунанд. барои боз ҳам шавқовар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхоҳ даста то $10 яъне 101 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳолати сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Барселона беҳтарин трансферҳои тобистонаро анҷом дод. ба даста бозингарони сатҳи баланд гузариш карданд. 13 август дастаро санҷиши аввалин мунтазир аст, зеро Ла Лига оғоз мешавад. саволи аввалин ин аст ки кадоме аз бозингарони нав ноком мешаванд. мутаассифона Барса дар 5 соли охир бо хариди футболбозон на он қадар муваффақ мешавад. то имрӯз даста 1 миллиард евро сарф кардааст, вале қариб ҳамаи онҳо фоидаe наовардан ба даста. танҳо омадани Педриро метавон муваффақона номид. ба назар чунин мерасад ки имсол даста бозингарони лозимаро харидааст ва шояд касе аз онҳо ноком нашавад. Левандовски ва Рафиня бешубҳа нафарони лозимаанд. даста ҳамчунин ба дигарон низ метавонад боварӣ кунад. омадани ки ба даста нолозим буд, мо дар охири мавсим хоҳем фаҳмид. саволи дуюм ин аст ки оё Ансу Фати ба формаи пешинаи худ бармегашта бошад ё Дембеле беҷароҳат мавсимро мегузаронда бошад? Фати яке аз талантҳои хуби Ла Масия дар асри 21 ба ҳисоб меравад, вале ба ин бача ҷароҳатҳо ҳамеша монеа мешуданд. ӯ танҳо 19 сол дорад, аммо тақрибан 2 сол аст ки бо ин мушкилӣ рақобат мекунад. дар солҳои аввал ӯ бозии зебо нишон медод ва майдонҳои Испанияро ба қавле мекафонд, лекин ҳоло ин хел нест. Фати хело кӯшиш мекунад, вале маълум аст ки аз ҷиҳати психологӣ ва физикӣ ҳоло каме камбудӣ дорад. ба ҳар ҳол умед ба он мекунем ки Фати мавсими боварнокарданиеро манзури мо мекунад. чӣ хеле мебинем Усмон беҳтарин бозингар аст вақте ки ҷароҳат надошта бошад. агар ӯ дар рафти мавсим ҷароҳат нагирад, мо ҳатман номашро дар рӯйхати муддаиёи тӯпи тиллоӣ мебинем. ба ҳамин хотир муваффақияти даста ҳамчунин аз ҷароҳат гирифтан ё нагирифтани ӯ вобастагӣ дорад. саволи сеюм ин аст ки Левандовски мисли солҳои пешин голзанӣ карда метавонад ё не. дар Бавария Роберт мисли роботи голзан бозӣ мекард. 5 соли охир 5 маротиба бомбардири чемпионати Германия шуд. фаромӯш намекунем ки 2 ҳафта баъд ӯ 34 сола мешавад. роҳбарияти Барса ба ӯ ва ҳолати физикияш боварӣ карданд ва мехоҳанд ҳунари волояшро инҷо бинанд. чӣ фикр доред? то чӣ андоза Левандовски муваффақ мешавад? дар комментария фикри худро нависед. саволи дигар ин ки Барса метавонад чемпиони Испания шавад. Барселона истеъдодҳои ботаҷриба гирифт ва вазифадор аст ки ба тахти қаҳрамонӣ шинад. онҳо бояд қурби нархи пахши бозиҳои худро баланд кунанд. имсол дастаҳои рақиб на он қадар мустаҳкам мебошанд. Реал Чуамени ва Рюдигерро харид ва асос ҳамин ки Мбаппе наомад. Атлетико бошад Луис Суаресро аз даст дод. дигар дастаҳо бошанд ба чунин ҳайати Барса рақобат кардан наметавонанд. ҳама чи аз худи каталониҳо вобаста дорад. агар ногаҳон имтиёз аз даст надиҳанд, пас ин мавсим ба мақсад хоҳанд расид. саволи панҷум ин ки то куҷо Барса дар Лигаи Чемпионҳо муваффақ мешавад. солҳои охир бозии Барса дар Лигаи Чемпионҳо як дарди сахти мухлисон шудааст. дар 7 соли охир як маротиба то ниманиҳоӣ рафтанд ва 4 бохти аламовар карданд. болои ин ҳама нокомӣ дар марҳилаи гурӯҳии соли гузашта дастаро ба зинаи 6-уми рейтинги FIFA бурд. дар марҳилаҳои плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бозӣ кардан 10 миллион фоидаи худро мерасонад ва ҳамчунин спонсорҳои хубро ҷалб мекунад. пул бошад ба Барса мисли обу ҳаво лозим аст. ба фикрам сухан дар бораи қаҳрамонии Лигаи Чемпионҳо гуфтан каме калон метавад. ба ҳамин хотир ҳадди ақал шогирдони якай Хави мона дар якчорфинал интизор мемонем.
саволи шашум кадоме аз ҷавонон ба сатҳи болотар мебарояд? Соли гузашта Пабло Гави диққати ҳамагонро ҷалб кард. Дар 17-солагӣ бозингари асосии даста ва мунтахаби Испания шуд. Имсол низ даста аз бозингарони ҷавон бой аст, ба монанди Нико, Балде, Пеня, Калядо ё бозингарони академия ки мо то ҳол намедонемашон. хулоса кадоме аз онҳо мисли Педри ва Гави ҳунари зебояшонро нишон медода бошанд? Агар шумо донед, марҳамат дар комментария нависед. саволи ҳафтум, оё Хави ба бовариҳо сазоворона ҷавоб медода бошад? айни ҳол Хави на танҳо дар даста, балки дар тамоми бошгоҳ нафари муҳим мебошад. аз роҳбарии ӯ фардои тамоми бошгоҳ вобастагӣ хоҳад дошт. тобистони имсол ӯ ҳамин хел ҳамкориҳои бузургро анҷом дод. маҳз ба хотири ӯ бозингарони ботаҷриба ба даста омаданд ва ғайр аз ин даста таҳти роҳбарии Хави ба Лигаи Чемпионҳо рохат гирифта буд. вале боз мегӯем ки ин мавсим барои Барса хело муҳим ба ҳисоб меравад. оё Хавие ки чанд моҳ қабл ин вазифаро ба дӯш гирифт ба ҳадафҳои худ мерасад? росташро гӯям ман ба ӯ шубҳае надорам. шояд ҳар як мухлиси Барселона ба Хави боварӣ дошта бошад. ин одам Барсаро ба қуллаҳои баланд мебарорад ва ман бовараш дорам. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. то наворҳои баъдӣ тансиҳат бимонед.